бизнеси оила. Вуруди мусофирбарҳо ба Душанбе аз самти Ҳисор ҳам манъ шуд. қаллобӣ мудири шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар Бохтар. сарвазири Арманистон тарҳи эъломияи шӯрои СПАДро имзо накард. ду варзишкори тоҷик аз ҷониби Федератсияи байналмилалии ҷудо барои доштани ду шаҳрвандӣ муҷозот шуданд. баъди манъи вуруди мусофирбарҳову таксиҳо ба шаҳри Душанбе аз самти Суғду Бохтар, шаҳрдории пойтахт ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофирбари самти Турсунзода, Шаҳри Нав ва Ҳисорро низ муваззаф кард, ки аз терминали назди боғи миллӣ мусофир гиранду фароранд. тибқи иттилои Азия Плюс, ин дастур дирӯз 23 ноябр дар ҷаласаи таҳти роҳбарии Фирдавс Саидзода, муовини шаҳрдории Душанбе ва Нусратулло Салимзода, раиси ноҳияи Синои пойтахт бо роҳбарони корхонаву ҷамъиятҳои нақлиётии мусофирбари пойтахт ва ронандагону мусофирони самти Турсунзода ироа гардид. ба гуфтаи мақомот, ин тасмим бо мақсади ба танзим даровардани воситаҳои нақлиёти мусофирбарӣ ба ҳудуди шаҳри Душанбе воридшаванда ва хатҳои сайри дохили шаҳрӣ коҳиш додани шиддатнокии ҳаракати воситаҳои нақлиёт ва ҳамзамон баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии нақлиётӣ дар шаҳри Душанбе рӯйдаст гирифта шудааст. дар ҳамин ҳол коршиносон ин тасмимро вобаста ба бизнеси нави оила рабт дода мегӯянд, ҳамаи терминалҳои навсохт ба аъзои хонаводаи раисҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон тааллуқ доранд. Сафарзода Мавҷуда, мудири шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Бохтар, барои аз худ кардани маблағҳои давлатӣ дар се ҳолат ва сохтакории ҳуҷҷатҳои хизматӣ гумонбар дониста шуд. ба Сафарзода Мавҷуда ҷаримаи бузург ва дар ҳолати барқарор накардани зарар аз 2 то 5 соли зиндон бо маҳрум кардан аз ишғоли вазифаҳои давлатӣ таҳдид мекунад. тавре нашрияи Фараҷ аз гуфти Муҳиддинзода Сайфиддин Саллоҳ, муовини якуми раиси суди шаҳри Бохтар истинод овардааст, Сафарзода Мавҷуда бо иттиҳоми аз худ кардани маблағҳои давлатӣ ба андозаи беш аз 7000 сомонӣ айбдор карда шуда, парвандаи ҷиноятӣ дар ҳоли баррасӣ қарор дорад. илова бар ин, Сафарзода рӯйхати ҳисоботи маошҳоро қалбакӣ омода намуда, бо имзои қалбакӣ маблағҳоро аз худ намудааст. Сафарзода Мавҷуда аз моҳи майи соли ҷорӣ ба ин вазифа таъин гардида, то ин дам дар ҳамин идора дар вазифаи дигар хидмат мекардааст. дар 7 моҳи фаъолияти Мавҷуда Сафарзода, шаҳрвандон, бахусус сарбозоне ки пас аз адои хизмати ҳарбӣ ба хона баргаштанд, аз моҳҳо пардохт нашудани маблағи муайян гардида, барои онҳо шикоят ва изҳори нигаронӣ намуданд. Никол Пашинян, сарвазири Арманистон, дар нишасти созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ дар шаҳри Ереван аз имзои тарҳи эъломияи шӯрои СПАД ва санад дар бораи чораҳои муштараки ёрӣ ба Арманистон худдорӣ варзид. дар ин бора маркази матбуотии ҳукумати Арманистон хабар дод. дар ин нишаст Пашинян аз СПАД даъват кард ба рафторҳои Озарбойҷон зидди Арманистон баҳо диҳад, ки ба гуфтаи Пашинян хушунатомез ҳастанд. Пашинян гуфт, ҳампаймонон бояд аз Озарбойҷон талаб кунанд, ки артишашро аз қаламрави Арманистон берун барад. дар ғайри сурат, ин маънои онро хоҳад дошт, ки СПАД масъулиятҳояшро сарфи назар мекунад. мақомоти Арманистон мегӯянд, дар натиҷаи низои мусаллаҳонаи моҳи сентябр дар марзи Арманистон бо Озарбойҷон, артиши Озарбойҷон қисме аз ҳудуди Арманистонро ишғол кардааст. ҷониби Озарбойҷон инро рад мекунад. Владимир Путин, президенти Русия, ки дар нишасти Ереван иштирок дошт, гуфт умед дорад миёни Арманистону Озарбойҷон созишномаи сулҳ имзо мешавад. ду варзишкори тоҷик Муллораҷаб Халифаев ва Ҷаҳонгир Маҷидов аз ҷониби Федератсияи байналмилалии ҷудо барои доштани ду шаҳрвандӣ муҷозот шуданд. гуфта мешавад, ки тибқи ин муҷозот тамоми холҳои ба даст овардаи ҷудокорони тоҷик низ бекор карда шуд. ин дар ҳолест, ки Муллораҷаб Халифаев моҳи равон аз мусобиқаи тозкулоҳи бузурги Боку 2022 медали нуқра оварда буд ва аз сӯи раиси Душанбе Рустами Эмомалӣ бо 100 000 сомонӣ қадрдонӣ шуд. мувофиқи радабандии Федератсияи ҷудои Тоҷикистон, Ҷаҳонгир Маҷидов дар зинаи 4 ва тибқи рейтинги Федератсияи байналмилалии ҷудо дар зинаи 34 қарор дорад. Халифаев Муллораҷаб бошад, мувофиқи радабандии Федератсияи ҷудои Тоҷикистон дар зинаи 10 ҷой дорад.
дар радабандии ҷаҳонии ҷудо дар маҷмӯъ 172 кишвар намояндагӣ мекунанд. кишварҳои Осиёи марказӣ Қазоқистон дар ҷойи 12, Узбекистон 17, Қирғизистон 48 ва Туркманистон 66 қарор дорад. тоҷикистон дар радабандии тимҳои ҷаҳонӣ бо 13253 имтиёз дар ҷойи 41 қарор дорад. феълан Федератсияи ҷудои Тоҷикистон расман муҷозот шудани варзишгарони тоҷикро шарҳ надодааст.